Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро нархҳои мотоблокҳоанд. Любой намуд мотоблок ҳастад. Қиматшам ҳаст, арзоншам ҳаст, навшам ҳаст, кӯҳнашам ҳаст. Ҳамаи намуди мотоблок ҳаст бародаро. баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. Бародарои азиз, аз шумо ҳамиқа хоҳишам, як дона лайки бепла барои пешравии канали мо биҷиқе. агар дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе ки маъқул боша дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран равон кунед. иншоалло мо кӯшиш менем ба пешкаши харидоро бикунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародарон, мотоблоки дизелнияи мотоблока нав айрасия овардагиан 10 қувваи аспа дорад бародаро. мотоблок қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархиш бародаро 9500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% ҷифткунак дорад. қатъиш заводид мешавад. ҳамаш беҳтаринай. касоне ки харидори аниқ бошед ё нашуд ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарон, мотоблоки алафдравак, ришқадравак, барои ҳамчари чизҳои гандам дравак ҳам ҳаст. ҳамаш намудиш ҳаста. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ ҷиликул. срочно фурӯхта харидори аниқ боша занг занад, бо савдо карда мешавад. мотоблок чехияй 9500 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, мотоблок 186 комплект фурӯхта мешавад. ҳамаи чиз дорад. қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. қатъиш гандум дравак, ҷав дравак, ими чизорам дорад. ин ҳамаи бештар маълумотш дар рӯи экран навистагия бародаро. 10 қувваи аспа дорад. моториш 186 20000 сомониш мега. поли навай бародаро. қатъи бо ришқадравак, гандам дравак, ин ёшам фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок нива бародаро қарор дорад дар ноҳияи Рашт. дар ҳолати хуб қарор дорад. айрасия нав овардагия бародаро. қатъиш тилишкашам фурӯхта мешавад. мотоблок хичани, ҷифткунакошани, ҳама чизаш қатъи фурӯхта мешавад. ина бародаро, худтон бинед суратша. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. нархиш 13000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. аз Россия овардем мега. бо присебиш қатъи фақат харидори аниқ бошад, занг занад, илтимос мега. нархиш 7000 сомониш мега. касоне ки харидори аниқ бошед мега, илтимос ҳамон одам занг занад, 7000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро, мотоблоки нави пачка, кор фармоидагӣ нест, нав айрасия овардагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. қатъиш ҳамаи чизош ҳастанд. хай худтон бидуне ки чизи Россия чӣ хелай бародаро. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. 12000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро, ҳамаша худтон бинед. ҳама 100%, ягон камбудӣ надорад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок Ганта қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок Ганта российскияй 9 қувваи аспа дорад бародаро. бензинияй, френза дорад, бо дигар чизошам дорад. падаркаш қатъияй бародаро. 6500 сомониш мега. беҳад арзонаш мега. хайфина навиша худтон бинед. ҳамаш 100%, 6500 сомониш мега бо савдо карда меша. касони харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро, мотоблоки беҳтарин 190, ҳама ҷояш 100% мега. аккумулятори нав, ягон ҷош рӯған намерезад мега. ҳамаш 100% бародаро. хай корфармидагия
ранги навой қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. Нархаш 16 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. Аккумулятор қатъи заводид мешавад бародаро, ҳамаш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳамаш 100% нав айрасия овардагия коробка документ ҳаст. харидори аниқ бошад занг бизана мега. инами рӯи экран дам соҳиби ҳамин мотоблок ҳамаро навистагия ба мара рӯи кардагия, ма бародаро дар ҳамин рӯи экран мондагишам. харидори аниқ бошад мега занг бизанад. документош, коробка ҳамаш 100%. нархаш 12 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори аниқ бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотоблоки нав, мотоблоки фурӯши навай мега, нав овардемша срочно бо пул дар корай, барои ба ҳамун хотир мефурӯшаш. харидори аниқ занг занад, айрасия овардагия мега, истеҳсоли Дубай. моториш 186, 11 қувваи аспа дорад, бо камакак савдо мешавад. нархаш 13 300 сомонӣ, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касоне ки харидор бошед бародари азиз, марҳамат, ина мотоблоки пачка, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки нав, хай нав нести, корфармидагиай, состоянии созай. моториш 192 бародаро, 12 қувваи аспа дорад, дизелнияй. ина мотоблока бинед, ба кли заводид мешавад, аккумулятори нав дорад, 12 қувваи аспа дорад. нархаш 12 800 сомониш мега. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа бародаро, ҳамаш 100%. пачка ҳам бахшиш, мотоблокҳо пачка будастанд бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ин бародаро заводи мотоблок қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. 170, 173, 178, 186, 188, 192 ҳамиҳо ҳастанд. қувваи аспаш 5/5, 6/7, 9/10, 12, 12, 13 қувваи аспа доранд бародаро. ҳамаш ина дар ҳамин рӯи экран навистагия, запчасош ҳам ҳастанд. ай 7000 сомонӣ сар мешаванд, хай бо ҳам тарафтан мегиранд. касоне ки харидор бошед, дар территорияи Ҳоҷи Шариф ҳам ҳаст, дар ҳамн территорияи Ҳоҷи Шариф ай бародаро. касоне харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотори тоқа барои мотоблок дизелни 12 қувваи аспа дорад бародаро. и ба фикрам 186 ай ками моторш бародаро, дизелнияй. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 3600 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотоблок Ганта қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок ремонти бензинияй, ремонт кардагӣ нест бародаро, бензинияй, пачка айрасия овардагиай, 8 қувваи аспа дорад. ина балоношам қатишам бародаро, беҳад мотоблоки навай, 6000 сомониш мега, бензинияй, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблоки Фуитан аз 188 бародаро, бахшиш, 188 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. эра мотоблока бародаро Хитой мебурора, қадиш фреза дорад, плуг дорад, ҳамин чизорам қатиш фурӯхта мешаванд. нархаш 12500 сомониш мега. хай трактори навам, пачкаам бародаро. ин ҳамин завод дар Душанберам будааст, пачкаан ҳамин сабират мекунанд, мефурӯшанд. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро бо мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе, мотоблоки корфармидагиай. хай корфармидагиай бародаро, худтон медонед, 7000 сомониш мега. соли баромадаш 2019 солай. қатиш ҳамин чизошам фурӯхта мешаванд. ҳамин чизорам қатиш фурӯхта мешаванд, тилишкашам ба фикрам намедонам, ҳамин чизое ки қатишанд ҳамаша фурӯхта мешаванд. нархаш 7000 сомонӣ. касоне харидор бошед,
марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародарон, мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар ноҳияи Истарафшан. 6,5 қувваи аспа дорад. Ай Россия овардагиай бародаро, хе кадаме ки ай Россия биёра бензиниша меёра. Нек дизелиша биёра, дизелиш ба қуввати хубай. нархиш 5000 сомониш мега. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. касоне ки харидор бошед бародарои азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед.